салом алейкум бачаҳои регар лайкора бизанед. Не бародар ай регар омад. Ай ҷои регар яка? Ай тарафи долонтой буда бародар ай регар омад. Я телефони деонаш додам. Телефон чӣ хел яка? Бачаҳои регар да чӣ гуфтани бачаҳои регар да? пешравӣ. Ина салом алейкум баъдро бачаҳои регар да кадомтон ме шаҳри Бохтар бозори Фаровон дукони 84 ай баъдро шаҳри Бохтар бозори Фаровон дукони 84 ай аксия кагем любой нам телефон омадагем телефони каҳанатон ам бутем болоштун те телефони пачка бина баъдро би марҳамат любой мадад телефон аст одамода чӣ гуфтани яка омадин дидум. ай узбеки гапзад биям бачаҳо чӣ гуфтани одамода Хелелар онлилар телефон арзон икан. Мана бизам ки олди. ина баъдро бин марҳамати баъдар ай регар омад я телефони деонаш додум бачаҳои регар лайкора бизанед видеои навона мекунем шумо дамия дар панаи худо бошед мараҷа ина баъдро ден сурат севгазакша ден ин сурат севгазакша бине будум ки айфон қабида ина баъдро марҳамат лайкора бизанед видеои навона мекунем шумо дамия шаҳри Бохтар бозори Фаровон дукони 84 ай баъдаро дар панаи худо бошед хай бачаҳои регар